салом дӯстон, айни замон дар ноҳияи ёвун қарор дорем. Чойхона, деҳаи Рӯдаки 1, маҳаллаи Шамар. Аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи ёвун, дар ин ҷо мағоза ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи ноҳияи Абдураҳмони Ҷумӣ. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Дӯстони азиз, дуюм кӯча аз тарафи дасти чап. Бисёр бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. Аз раҳи калон дуюм кӯча мебошад. Чӣ хеле ки мебинед, ҳама раҳо то хонаи асфалт мебошад ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз, ҳавлии калон мебошад. 16 сотиқ замин дорад дӯстони азиз. дар деҳаи Рӯдаки 1, маҳаллаи Шамар, ноҳияи Ёвунда ҷойгир мебошад дӯстони азиз. ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин мебошад. ин объёмаш тақрибан 3,8 тонна мебарад дӯстони азиз. дар наздикии ҳавлӣ бошад мактаб аст, бунгоҳи тиббӣ, масҷид, дорухона, мағоза ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии ҳавлӣ қарор дорад дӯстони азиз. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи ҳавлиро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дӯстони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, як боғчаи калон дорад. ҳама дарахтонаш меваҳдиҳанда мебошад. ҳавлӣ як табиати форам дорад дӯстони азиз. аҳамияти ҳама ҷо соягӣ, як табиати форам дорад ва дар ҳавлӣ ду бинои истиқоматӣ аст. ин якум бино, бинои асосӣ. дар ин бино дӯстони азиз 3 ҳуҷраи истиқоматӣ ҳасту 2 такхона, 2 подвал яъне. ва ин бошад бинои иловагӣ. дар ин бино боз як ҳуҷраи дигар, аловхона, ҳаммом, ошхона ҳаст дӯстони азиз. навормона шурӯъ мекунем аз бинои асосӣ. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад дӯстони азиз. хотир расо мекунем ки хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. яъне чӣ хеле ки дар навор мебинед хонаро, ҳамин хел ба харидор супорида мешавад. дар ин ҷо такхона мебошад дӯстони азиз. такхонаи калон аст. ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, боз як табчани дигар. инам такхона мебошад, аммо дараш аз бар аст дӯстони азиз. ва ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, сеюм ҳуҷра бе таъмир мебошад дӯстони азиз. ана ҳамин дари дуюм такхона. чӣ хеле ки дидед, якум бинои истиқоматӣ дар умум иборат аз 3 ҳуҷраи истиқоматӣ ва 2 такхона мебошад. ва ин охирон, яъне чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлӣ дар умум иборат аз 16 сотиқ замин ва 4 дар хона мебошад дӯстони гиромӣ. боз як хубии дигари ин замин дар он аст ки замини чоркунҷа мебошад дӯстони гиромӣ. хеле гуфтем, бо барқ ва об ҳавлӣ таъмин мебошад. дар ин ҷо ҳаммом. ин бошад аловхона дӯстони азиз. дар ин ҷо ошхона. ва ин дӯстони гиромӣ оғули 2 ошшонага дӯстони азиз. ин бошад сарҳади ҳавлӣ. то ман ҳамин охира рафтагӣ аст дӯстони азиз. ин боз дуюм дари ҳавлӣ. марҳамат, ҳавлии фурӯширо ба шумо нишон додем дӯстони гиромӣ. чӣ хеле ки дидед, ҳавлии калон аст. дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. бо барқ ва обам таъмин мебошад. ҳама дарахтони мевадиҳанда дорад бо табиати бениҳоят форам. акнун гап мезанем оиди нархи ҳавлӣ. нархи ҳавлӣ бошад дӯстони азиз 700 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ.
рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем дӯстони гиромӣ, 700 000 сомонӣ мебошад нархи ҳавлӣ, аммо фаромӯш накунед заминаш бениҳоят калон аст. 16 сотиқ замин мебошад дӯстони гиромӣ, нархаш савдо мешавад ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. ва ин бошад бари бино дӯстони азиз, сарҳади ҳавлӣ то ман ҳаминҷа омадагӣ.